12 октябр асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва муҳтарам Александр Лукашенко дар доираи сафари расмии президенти ҷумҳурии Беларус дар ҷумҳурии Тоҷикистон мавзеъҳои зебову нотакрори кишвари биҳиштосоямонро дар ноҳияи Варзоб тамошо карданд. Сарони давлатҳо аз коби ноҳияи Варзоб боздид намуданд. аз рӯзи нахустини сафари расмӣ ба Тоҷикистон Александр Лукашенко бо эҳсоси баланд дар бораи ба табиати зебои Тоҷикистон ва таомҳои милливу меҳмондории тоҷикӣ шефта будани худро иброз дошт ва ҳамин буд, ки имрӯз бо ҳамроҳии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон манзараҳои нотакрори ноҳияи Варзобро тамошо карданд. сайру-гашти меҳмони олимақом дар фазои басо гарму самимӣ ва дӯстию бародарӣ ҷараён гирифт. Тоҷикистон бо сарбатҳои табиӣ, ба хусус обҳои мусаффо ва меваю сабзавоти шаҳрбораш кишварест нотакрор. Сарони давлатҳо Эмомалӣ Раҳмон ва Александр Лукашенко дар мавзеъҳои зебои ноҳияи Варзоб гашту гузор ва суҳбати озоди дӯстона намуда, аз табиати сабзу ҳавои тозаи Тоҷикистони офтобӣ ҳаловат бурданд. мавриди зикр аст, ки меҳмоннавозии анъанавии тоҷикон, ки бо шарофати пешвои миллат аз нав эҳё гаштаву рушд мекунад, аз қадим хусусиятҳои хоси дӯстонаю самимияти баланд дорад.